нақшаи пешбинишудаи майдони кишти пахта барои соли 2023 186 000 гектарро ташкил медиҳад, хабар медиҳад вазорати кишоварзии Тоҷикистон. Ба иттилои манбаъ, барои кишти пахта дар соли 2022 ҳамин майдон ҷудо шуда буд, аммо воқеан дар майдони 181,5 000 гектар пахта кошта шудааст. Дар соли 2021 дар кишвар 405 911 тонна пахта ҷамъоварӣ шуда, ҳосили миёнаи ҳар гектар 23,3 центнерро ташкил дод. дар соли 2022 дар ҷумҳурӣ 404 655 тонна пахтаи хом ҷамъоварӣ шудааст. пахта яке аз маҳсулоти асосии содироти Тоҷикистон ба шумор меравад. ноҳияҳои пахтакории вилоятҳои Хатлон, Суғд ва ноҳияҳои водии тобеи ҷумҳурӣ мебошанд. ба андешаи олимон, пахта маҳсулотест, ки назар ба дигар зироити кишоварзӣ метавонад манфиати иқтисодӣ ва даромадӣ бештар орад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон асосан ду намуди он, пахтаи муқаррарӣ ва мисрӣ кишт карда мешавад. он пахтае, ки дар Тоҷикистон парвариш меёбад, аз 34 то 40% баромадани нах дорад. ба гуфти коршиносон, дар сурати дуруст коркард кардану ба фурӯш баровардани пахта аҳамияти он зиёдтар мешавад.